салом дӯстон, инак мо боз бо шумо ҳастем. ҳамарӯза дар телевизиону интернет ва дигар намуди васоити ахбори омма бисёр намуди бозиҳоу мусобиқаҳои варзиширо мебинем ки чӣ гуна варзишгарон байни ҳам сабқати шадид мекунанд, то ҳатто ки якдигарро меафтонанду мезананду мекӯбанд. барои чӣ чунин мекунанд? шумо фикратонро дар комментария нависед. мо бошем видеоро оғоз менамоем. рафтем. якчанд рӯз пеш дар шаҳри Нью-Йорки, Иёлоти Муттаҳидаи Амрико нахустин мусобиқаи тобистонаи UFC 302 баргузор гардид ки рақобатҳо бисёр шадид гузаштанд. дар рақобати асосӣ Ислом Махачев камарбанди чемпионии худро дар муқобили Дастин Порье ҳимоя кард. Пауло Коста бошад дар қуввозмоӣ бо Шон Стрикленд ноком шуд. дар муборизаи асосии UFC 320 Ислом Махачев Дастин Порьеро шикаст. Дастин Порье то ҷое барои Ислом мушкилӣ эҷод карда, ягона размандае гардид ки бар рӯи варзишгари русиягӣ 16 зарбаи мустақим зада сару рӯяшро хуншор намуд. танҳо дар раунди панҷум Ислом Махачев имкон пайдо намуд ки Дастинро бо усули буғикунӣ таслим кунад. Ислом Махачев дар ин рақобат роҳбари UFC Дана Уайтро чунон ба ҳайрат овард, ки ӯ ба чемпион якбора 2 мукофот дод барои намоиши беҳтарин ва беҳтарин муборизаи мусобиқа. мувофиқи маълумоти MMA Салярис, Махачев барои ҳимояи сеюмбораи камарбанди хеш $1.84 миллион ба даст овард. аз ҷумла $1.5 миллион барои ғалаба, 200 000 барои фурӯши чиптаҳо, 100 000 ҳамчун бонус барои мубориза ва иҷрои беҳтарин усулҳо ва 42 000 аз ҳисоби сарпарастон. акнун мерасем сари мақсад. ҳамаи амалҳои инсонҳо дар ҳаёт барои ба даст овардани фоида аст, ҳатто амалҳои варзишгарон. албатта ба ин ҳақ доранд, чун барои он заҳмату меҳнати зиёдро сарф мекунанд. акнун мо барои шумо рӯйхати варзишгароне ки дар UFC 302 соҳиби гонорар, яъне ҷоиза пули калон гардиданд, пешниҳод менамоем ки онҳо чӣ қадар маблағ кор карданд. Ислом Махачев $1.842 миллион. Дастин Порье $1.282 миллион. Шон Стрикленд $621 000. Пауло Коста $506 000. Кевин Холланд $371 000. Жаэлтон Алмейда $206 000. Грант Доусон $186 000. Нико Прайс $160 000. Рэнди Браун $160 000. ба фикри шумо варзишгарони тоҷик дар UFC чӣ қадар маблағ кор мекунанд? фикратонро дар комментария нависед. мо бо шумо хайрхуш мекунем. хайр то барномаҳои оянда.